дар вилояти Суғ ҷудошавии оилаҳо бештар гардидааст. Ин ҳолат масъулини мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии вилоят махсусан роҳбариятро ба ташвиш овардааст. Чанде аз омори ҷудошавии оилаҳоро таҳлил намудем. Масъалаи ҷудошавии оилаҳо дар нишасти хабарии роҳбарияти ноҳияи Диваштиш Ашуралӣ Ҷалилзода баррасӣ гардид. Дар ин минтақа низ вазъи ҷудошавии оилаҳои ҷавон нигаронкунанда ва ташвишовар боқӣ мемонад. Бекоршавии ақди никоҳ давоми 6 моҳи сипаршудаи соли ҷорӣ 118 нафар ба қайд гирифта шудааст. Çünkü nevinlikli 118 oila olacak ve 1 nafar ya 3 nafari fazlalaşır. Dar ihtiyarı kim olursa dar kalon olatas. Emisyon taşışı olaras. нишондиҳандаи бекоршавии ақди никоҳ дар нишасти хабари шаҳри Бӯстон низ муҳокима гардид. Раиси шаҳри Бӯстон аз ин ҳолат нигаронӣ карда онро ба паст будани маърифат ва омода набудани ҷавонон ба оиладорӣ вобаста мекунад. هم بکار کردن حق نیکو زیاد شده است. با قیدگیری زیاد شده است. این فرصت بیاور است. لیکن شماره بکار کردن حق نیکو در 6 ماه با 41 عدد رسیده است که نسبت به سال گذشته 9 عدد زیاد است. дар вилояти Суғ ҳолати ҷудошавии оилаҳо ба 2107 адад дар 6 моҳи соли 2022 ба қайд гирифта шудааст. ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 148 ҳолат зиёд мебошад. аз теъдоди оилаҳои пошхӯрда 1482 ададашон бо қарори суди шаҳру ноҳияҳои вилоят буда, аз онҳо 2053 нафар кӯдакони ноболиғ аз тарбияи яке аз тарафҳо дор монданд. асали бекор кардани ақди никоҳ бошад зиёда аз 71% он بیشتر با سندهای سودی. ما خیلی در بالا گفتیم ما مقامی به قید گیرنده هستیم. اگر بیاد مراجعت کنند ما علاقه به قید دولتی میگیریم. و سبب عامل‌های بیکار کردن وقتی نگاه خیلی که در حلنامه سود اگر اقتباس ما وارد کشیم ما علاقه به حقوقی انجام دادن عملیات حقوقی همون بیکار کردن وقتی نگاه را داریم. بی‌حجت رحیمова собиқадори меҳнат барои пош нахӯрдани оилаҳои ҷавон андешаҳои худро баён намуда афзуд ки имрӯз ҷавонони мо ҳамқадами замон мебошанд. пас бояд аввал онҳо бо ҳамдигар вохӯранд ва сипас дар ҳолати муносиб будан ба ҳамдигар оила барпо намоянд. ӯ сабаби пош хӯрдани оилаҳои ҷавонро дар нашинохтани ҳамдигар ошно нашудан аз наздик медонад. бигузор вай ҳамкор набошдам хай ақли гуфтугӯ киданаш дар кор як рӯз не ду рӯз не чунки мо аҳмин нашинохтану фақат афташа дида вай када додана муаммоҳои бисёре дорем имрӯз мо ва баъзан роҳбарияти давлат ва худо моям мегӯем ки чӣ бояд кард ки ҳамина мо дигар кунем, барои чӣ қадар ҷудошавӣ бисёр, барои чӣ бачаҳои фарзандои зинда етим шуда гаштааст охир ҳам падараша модараша ҷудо шудагӣ гуфта ва ҳоказо. дар баробари ин масъала ҷудошавии занҳои роҳбарикунанда собиқадори меҳнат Биҳоҷат Раҳимовро ба ташвиш овардааст. ӯ мегӯяд ки бояд ҳар як зан новобаста аз вазифааш хоксор ва ҳаёи тоҷикона дошта бошад. аммо афсӯс ки бисёр занҳои роҳбаришаванда оилаҳошон вайрон шудагӣ ё масалан бисёр як гапу калочаҳо ҳаста мехела барои ҳамин барои шубҳа нашуданаш барои шавҳарошон бовариҳои шавҳар ба дар омадан рафтору кирдори ҳамин хел кадан дар кор ки шавҳар боварӣ изҳор кунад занаш ба а як тараф а дигар тараф зан ҳамин хел кунад ки шубҳа пайдо нашавад. ба фикри ман ин ҳамин ҷудо гуфтан осон бар ину лекин иҷро карданаш хело мушкил лекин кардан дар кор. дар ин давра 611 адад сабти бекоршавии ақди никоҳро дар шӯъбаю бахшҳои сабти асоди ҳолати шаҳрвандии шаҳру ноҳияҳои вилоят дар ҳолати надоштани фарзанди ноболиғ ва 14 адад бо аризаи яке аз тарафҳо ташкил медиҳад. дар нишасти хабарии раёсати кор бо занон ва оилаи назди мақомоти иҷрои ҳукумати давлати вилояти Суғ гуфта шуд ки барои пош нахӯрдани оилаҳои ҷавон корбарӣ пурзур карда мешавад, аммо бо вуҷуди корбарӣ сатҳи ҷудошавии оилаҳо зиёд ба назар мерасад. ثروت‌های بخوردهای ساختمان و طریق خانه به خانه امروز با هر وضع اویله با احوال اویله با آن زن جان دختری که امروز دیز زندگانی فعالیت دارند اصلا جانشناسی را پیدا کردن و اون معمول پرابلمی که هست وجود دارد اون رو پیشگیری نمودن امروز یکی از وظیفه‌های مهمترین رئیس جمهور بزرگ و ولی ولایت به شمار می‌رود.
бо вуҷуди корбариҳои мақомоти дахлдор имрӯз дар шаҳру ноҳияҳои вилоят ҷудошавии оилаҳо ба таври назаррас боло рафта истодааст, зеро дар шаҳру ноҳияҳои Ашт, Бобоҷон, Ғафуров, Зафаробод, Истарафшан, Мастчоҳ, Хужанд нишон диҳандаи бекоршавии ақди никоҳ нигаронкунанда аст. Кумитаи корбозона ва оилаи мақомоти ҳокимияти давлатии вилоят ва дигар мақомотҳои вобаста ба ин масъаларо мебояд ки корбариро боз ҳам мустаҳкам намоянд, то нишондиҳандаи бекоршавии ақди никоҳ ба таври назаррас кам карда шавад. ин гуфтаҳо дар мисоли он аст ки давоми соли 2022 дар вилоят 8040 оила барпо ва 2107 оила пош хӯрдааст ки чоряки оилаҳои барпошударо дар бар мегирад. гузориши Саидмухтор Саиданвар, Наимҷон Айбов ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.